дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бӯстон корхонаи истеҳсоли коғазҳои рангаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дурахшон Бӯстонро ба истифода доданд. Корхонаи нави саноатӣ бо саҳми соҳибкори ватанӣ Ғайбулло Раҳмонов бо мақсади таъмини бозори дохила бо маҳсулоти ватании ивазкунандаи воридот бо 20 ҷойи корӣ дар масоҳати 0 аз 147 гектар таъсис дода шудааст. барои бунёди корхона ва таъмини таҷҳизоти технологияи инноватсионӣ 7 миллион сомонӣ маблағ харҷ карда шудааст. Дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолӣ аз ширкатҳои бо нуфузи ҷумҳурии мардумии Чин харидорӣ ва насб карда шуда, маҳсулот дар таҷҳизоту дастгоҳи муосир бо риояи технологияҳо дар якчанд марҳила амалӣ мегардад. ифтитоҳи корхонаи нави истеҳсолии коғазҳои ранга ташаббус ва иқдоми соҳибкори ватанӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи пешвои миллат ва дастгирии давлатии соҳибкории истеҳсолист. Ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як моҳ 20 тонна ва дар як сол 240 тонна коркарди ашёи хом мебошад. дар коргоҳи мазкур барои истеҳсоли маҳсулот ашёи хом қисман аз Федератсияи Россия ворид карда мешавад. айни замон дар корхона барои 4 моҳи оянда ашёи хом захира шудааст. соҳибкорон мақсад доранд бо таъсиси хатти нави истеҳсолӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ дар оянда дар саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳми бештар гузоранд. мо соҳибкорони ветанӣ баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша омода ҳастем. сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нуқтаҳои паёми пешвои миллатро сармашқи кори худ дониста баҳри расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ, яъне саноаткунонӣ бо суръати мамлакат, бунёди ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулотҳои ватанӣ, воридот ивозкунанда ба содиротгаронида шуда саҳм гузошта, ба ин васила ба баланд бардоштани сатҳи иқтисодии сокинон ба кор ҷалб гардида ба ғанӣ гардонидани буҷаи давлат саҳм мегузорем. дар оянда низ кӯшиш менамоем ҳаҷми истеҳсолот номгӯ ва шумораҳои ҷойҳои кориро зиёд намоем, зеро ободии ватан аз ҳар яке мо вобаста аст. чуноне ки пешвои муаззими миллат дар ҳар як баромадҳояшон қайд мекунанд, мо бояд ватанамонро худамон обод кунем ва албатта хурсанд аз он ҳастем, ки ҳукумати ҷумҳурӣ барои соҳибкорон як қатор имтиёзҳоро пешкаш намуда, ки ин ба рушди соҳибкорӣ ва ҷалби сармояи дохиливу хориҷа мусоидат мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташаббусҳои созандаи соҳибкорон оид ба ҳиссагузорӣ дар 5-солаи рушди соҳаи саноат баҳои баланд дода, таъкид намуданд, ки маҳз рушди соҳаи саноат аз имконияту иқтидорҳои таҳкими содирот мебошад. мо сокинони ин шаҳри саноатӣ бисёр шодем, ки аз оғози соли равон то имрӯз якчанд корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Бӯстон мавриди истифода қарор гирифт ва нафарони зиёде соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. дар ин корхона низ барои коргарон ҳама шароитҳои корию истироҳатӣ, маоши хуб, хӯроки гарм, либоси корӣ, нуқтаи тиббӣ ва ғайра фароҳам оварда шудааст. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои доимӣ маҳсулотҳои босифату ҷавобгӯи талаботҳои стандартиро истеҳсол менамоем. тибқи дастури супоришҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёди чунин корхонаҳои саноатӣ дар солҳои рушди саноат ба мо сокинони кишвар имконият медиҳад, ки ба муҳоҷират нарафта дар ватани азизи худ фаъолият намоем ва бо истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ воридот ивазкунанда саҳми худро дар саноати кунонӣ бо суръати мамлакат гузорем. дар саҳни корхонаи истеҳсолии коғазҳои рангаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Дурахшон Бӯстон маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатии шаҳри Бӯстон аз ҷумла корхонаи истеҳсоли қубурҳои оҳанин ва профилҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ранҷофар, корхонаи истеҳсоли мехи печон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нуртез, корхонаи истеҳсоли халтаҳои калонҳаҷми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдпак-2, маҳсулоти истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мироб, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Гранд Микс, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди
зинат ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷфилиз ба намоиш гузошта шуд. Бояд гуфт ки солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо татбиқи маҷмӯи чорабиниҳо оид ба дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ дар мамлакат аз ҷумла дар вилояти Суғд шумораи корхонаҳои саноатӣ бештар гардид. Тибқи маълумоти оморӣ дар 7 моҳи аввали соли равон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 90 корхонаву коргоҳҳои саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 2400 ҷойҳои нави корӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд ки то ин давраи соли равон аз ин шумора 6 корхонаи саноатӣ бо беш аз 200 ҷойи корӣ ба шаҳри Бӯстон рост меояд. ҳоло шаҳри Бӯстон яке аз шаҳрҳои саноатии асосии кишвар буда дар таркиби маҷмӯи маҳсулоти саноатии мамлакат нақши муҳим дорад ва дорои иқтидорҳои рушдёбандаи саноатӣ мебошад. Дар даврони соҳиби истиқлолӣ иқтидорҳои мавҷудаи як қатор корхонаҳои саноатӣ ба хусус корхонаҳои масолиҳи бинокорӣ, соҳаи саноати сабук, эҳё ва бо ҷорӣ намудани технологияҳои нав ҳаҷми истеҳсолро афзун намуданд. шурӯъ аз соли 2017 то инҷониб бештар аз 17 корхонаи саноатӣ мавриди баҳравардорӣ қарор гирифтанд. агар дар соли 2017 ба 182 миллион расида бошад, имрӯз ҳаҷми истеҳсолот дар шаҳр бештар аз 600 миллион сомонiyot ташкил медиҳад. дар даврони соҳиби истиқлолӣ хусусан давраҳои кунунӣ бо таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иҷрои барномаҳои иқтисодию иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ баҳри самгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноати кунунӣ бо суръати кишвар бо таҷҳизоту технологияҳои муосир таъсис меёбанд. Саноатчиёни шаҳри Бӯстон дар нимсолаи аввали соли равон ба маблағи 286,2 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд. маврид ба зикр аст ки аз соли 2017 то инҷониб дар шаҳри Бӯстон бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 17 корхонаҳои саноатӣ гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар натиҷа садҳо нафар сокинон соҳиби ҷойи корӣ шуданд.